дар баробари Лука Майсурадзе таваҷҷӯҳ хоҳем кард. бо ҷудогии сафед бо ҷудогии кабуд Ҷаҳонгир Маҷидов рӯи тасвирҳои мо чанд лаҳза ба назар мерасид. фурсати тамошои рақобати Ҷаҳонгир Маҷидов дар баробари Лука Майсурадзе даррасид. Лука Майсурадзе яке аз ҷавонони бо шӯру ғуруре ки дар рақобатҳои гузашта аз худ дарак дода буд. ӯ чемпиони Аврупо ҳаст дар корномааш миёни варзишгарони синни 23 сола ва ҳамчунин варзишгарони ҷавон. ва Ҷаҳонгир Маҷидов аз сарзамини Озарбойҷон шинохти хубе дорад. дар ин сарзамин борҳо тамрин карда буд. аз ин лиҳоз Ҷаҳонгир Маҷидов ба обу ҳавои ин сарзамин ошно ҳаст ва бубинем он форм ё қудрату тавоне ки Ҷаҳонгир Маҷидов дар рақобатҳои гузашта дошт пойбарҷо ҳаст ё хар. дар ҳирфааш Ҷаҳонгир Маҷидов 22 рақобат дорад дар мусобиқоти байналмилалӣ ва ӯ дорандаи унвони чемпионӣ дар чемпионати Осиё дар миёни наврасон дар соли 2017 аст. бо сабаби камкорӣ ба ҳарду варзишгар Эверардо Гарсия корди зарди ҷазо ё шидои аввалро медиҳад. агар аз садди ҳамин ҳарифаш бигузарад Ҷаҳонгир Маҷидов дар рақобати баъдӣ метавонад бар варзишгари озарбойҷонӣ пирӯз шавад, чунки эътимод дорад ба дар Ҷаҳонгир Маҷидов дар Озарбойҷон ки як муддат рақобат мекард барои тими миллии кишвари Озарбойҷон дар рақобатҳои дохили кишварӣ низ чемпион шудааст. аз ин рӯ дар ин дастаи вазни рақобатҳо аз Ҷаҳонгир Маҷидов озарбойҷониҳо тарсу ҳарос доранд. ягона ҳарифи хатарноки Ҷаҳонгир Маҷидов ҳамин Лука Майсурадзе варзишгари 23 солаи гурҷистонӣ ҳаст. Ҷаҳонгир Маҷидов дар рақобатҳои қитъавӣ дастовардҳои шоёни таҳсин дорад. дар гран-при 2 маротиба иштирок кардааст. ин чаҳорумин иштирокаш дар гранд-слам ба шумор сеюмин иштирокаш дар гранд-слам ба шумор меравад ва қарор аст баъд аз ин ҳам дар Абу-Даби ҳунарнамоӣ кунад. Лука Майсурадзе яке аз варзишгарони гӯем тоза тулӯ карда як партоби сеҳои наге дар мадди назари Ҷаҳонгир Маҷидов буд. на коши вазаро мехост истифода кунад, аммо Майсурадзе низ дифои бамаврӣ дошт. довар чӣ қазоват мекунад? сӯи Ҷаҳонгир нигоҳ мекунад. шидо ба Ҷаҳонгир Маҷидов. ду корди зард ба Ҷаҳонгир Маҷидов 1.5 дақиқа камтар то анҷоми вақти асосӣ мавқеи қапидан аз камари ҳариф бисёр ба маврид аст. коши ваза иҷро мекунад Майсурадзе, вале муваффақ намешавад. қудрату тавони Ҷаҳонгир Маҷидов ҳам хеле хуб ба назар мерасад аз лиҳози физикӣ. дар бахши техникӣ ҳаракоти партобии саропора агар иҷро кунад Ҷаҳонгир, умедвор ҳастем ки муваффақ мешавад. 1 дақиқа бештар то анҷоми вақти асосӣ пойзани Деяши Баррай ва ин ҳам томои наге ки бенатиҷа ба поён мерасад. расо 1 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст. усулҳои партобӣ, ҳалуки байн, ҳамон учиматаи ҷазоби Ҷаҳонгир Маҷидов ва зидди ҳамла ба учиматаи ҳариф ба ҳамон равиши Сумигаеши, вале муваффақ намешавад. ба ҳар ҳол зидди ҳамлааш ба маврид буд. аз як таҳдиди бисёр хатарноки ҳариф раҳо шуд. маротибаи дигар масофаро наздик мекунад ҳалуки байн ва вазари. мутаассифона варзишгари Озарбойҷон дар ин рақобат пурқувваттар буд ва бубинед ба чӣ шаклу ба чӣ шева Ҷаҳонгир Маҷидовро дар рақобати аввал мағлуб кард.
متاسفانه جهانگیر مجیدوف در این مرحله رقابت ها ناکام شد. با مرحله دوم بعدی راحت گرفتن نتوانست و ما با تتم بعدی می رویم، جایی که قرار است تیمور رحیموف در تتم دیگر با صحنه رقابت براید. Cemal Erdoğan, Türkiye. Göğe judo gide